салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Салом подписчикои азизу меҳрубонам. Салом бар кӯли ғарибон. Чӣ хеле мо пеш аз базми тӯёнамон ба ноҳияи Ховалинг омаданамонро навор карда дар YouTube мақсад ба навор мондем. Ина нигаред, мо дар як деҳае мо омадем ки мошин намегардад. Як дарёи Сурхоб меган дар хиди Ховалинг. Ина Парвинаи Нурзода нигаред, пиёда рафта истодааст, копрукро нигаред. Ами копрук бо мегзари 1 километр дига боло ай аму баз буд. Аз ина нигаре калонкои моро шердилони ами деҳа бо даст пиёдаву кашола бурда истодаанд. ин намедонем ба ин копрук чӣ хел мегзарем. Вай болокти мери? Ман намедонам ин болокти мегам. Калонкои калон бурда на мешудира. Ин калонкои калон наёра. Як калонко баса. Бас саи бахду. Бо калонкоро мошин дамоно буду. болои ноҳияи Балҷувон ай 18 паворот биромадем. деҳаи Чорбоғ гуфтани деҳа будааст. ҳамон деҳа мо аз ноҳияи Хиросон сафар намудем. ин ҳоли мо санъаткорон. бовар кунед, ай роҳи мо омаде. ина нигаред, Парвинаи Нурзод дар чӣ ин копрукро нигаред. аз болои дарёи Сурхоб мегзарад. дар хиди ҳам болои тепа хонаҳо будааст. Парвина боно ами ҷое ки мақсад заказ гирифтед омадед, дуюм дафъа дар ҳамин ҷо заказ шавад, шумо не умуман. Не умуман дига. Аммо туя бигзаронид, ай сикне метарсим да пишки. ин ҳоли мо.